Магазини Хотактив дар кӯчаи Суворова дар Йошкар-Оле. Илназ Галилео маҳз аз ҳамин магазин яроқ мехарад. Дар Казан ду нуқтаи савдои ҳамин магазин ҳаст. Не ки Галилео ба як хулосае меояд ки аз хона 150 километр дур рава ва аз уҷа бихара. Мумкин ки дар ин кор причинаи худша дошт. Ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Мувофиқи дархости баъдитон ки дар бораи одаме ки дар мактаби Казан ҳамара кишт, марҳамат тамошо мекунем подробно аз аввал то охира, аз яроқ хариданаш то маҳбаса. ва бародаро, чун ҳар вақта пеш аз мавзӯъро давом додан, ссилкае ки дар комментарияи видео закрепиш дегай ба шумо имконият медиҳад ки дар варзиш сум кор кунед. Ба ссилка бидроен регистратсия кунед ва бинед дар сайт ки ба наздикӣ бозиёву ҷанг дорад ва ҳатман дар вақти полни регистратсия кардантон истифода бурдани промокоди каналро фаромӯш накунед ки ба ёрдами промокод метавонед то 6500 рубла бонус ба даст биёред. Ссилка барои регистратсия ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепич дегай. Литсензия барои гардондани яроқ пешниҳод кард, паспортша пешниҳод кард ва албатта ки пули яроқа доду гирифт. Дар витринаи ин магазин яроқҳо ба ҳама намуди вкусу размери ҷибак ҳаст. Яроқҳо помпови, автоматически, дробовико. Интихобе ки Галилеев мекуна и яроқи турецки Хатсан Эскорт PS. Ин яроқ қимат нестай. Тақрибан дар райони 40,000 рубл меиста ва дар байни шикорчиҳои нав машҳура. Ин яроқи буҷетния ва ба характеристикаи худаш бадам нест. Бештар яроқа барои оне мехаранд ки нархаш ба качестваш ҷавобгӯ. Ба он нигоҳ накарда ки яроқ хеле ҳам арзон, характеристикаи техническиш хеле ҳам хуб ва ба ғайр аз яроқ ҳам хеле сохта шудагие ки одамое ки опити калон надоранд дар истифодаи яроқ метавонанд ки ира истифода кунанд. Баъд як чанд ҳафтаи ин ҳодиса 11 май Галилео ба кӯчаи Фази гимназияи рақами 175 мерава. Бо сапагии ҳарбӣ, ҷинси сиёҳ, плаши сиёҳ ва маска дар рӯш. Қадамҳои калон ба боварӣ дар кӯча мерафт ва одамое ки ӯро медиданд яроқа тарафи ӯ мекард. Албатта ки одамо ба чашмои ҳайрон ба ӯ нигоҳ мекарданд. Баъд як чанд дақиқа дар гимназия 175 овози тирпаронӣ шунавида мешавад. Господи, там что-то... Господи, там кто-то стреляет. Чихеле ки мебинем бародаро, одамо аз тарс аз тиреза хичона мепартоянд. Баъд як чанд дақиқаи ба мактаб рафтанаш, ӯ дар телеграм каналаш як сурат паҳн мекунад ва мега ки имрӯз хеле миқдори зиёди биамусра мекушам ва баъдан хидма мепаронам. Дар якум допрос ӯ мега ки фаҳмед ки ӯ худо астағфируллоҳ. Просто майра дар кардам. Просто осознал я это. ӯ дар мактаб зиёда аз 8 дақиқа истодагӣ нест, яъне ки дар ин муддат 8 одам мурд ва камтар баъд шумораи одамои мурдагӣ зиёд шуданд, яъне ки ба 9 нафар расид. Яке аз одамое ки дар ҷои ҳодиса намурд ва захмдор шуд, дар балница мурд. Рӯзи чоршанбе якумин бор ӯро ба суд мебаранд барои муҷозот кардан. Каме кам 2 моҳи ояндаша ӯ дар СИЗО мегзаронад. Дар суд ӯ хабд журналистое ки ба ӯ савол медоданд ягон ҷавоб намедод, танҳо дар судия ҷавоб медод. Чихеле ки баъдан маълум шуд ӯ бемории мағзи сар дорад. Ба маълумоти духтуро дар сари ӯ опухол аст. Айни замон маълум аст ки дар учёти психдиспансер ё ин ки наркодиспансер ӯ қарор надорад. Не ки ба ҳамаи нигоҳ накарда, аллакай соли гузашта ӯ як чанд маротиба ба духтур муроҷиат кардагиай бо шикояти дарди сахти сар. Айни замон ин ҳуҷҷатҳои медицинскӣ гирифта шудааст. Ба ғайр аз ин дар яке аз беморхонаҳои республика ӯ дар диагноз мондагианд бо бемории мағзи сар. Ва ба ғайр аз ин следователҳо ба журналистҳо хабар доданд ки як чанд моҳи охир рафтори Илназ хеле ҳам тағйир ёфтагиай. Албатта тасдиқи тағйир ёфтан ҳамие ки одами соқ ҳеҷ вақт намеравад 9 одама бикушад. Ба мо маълум аст ки вақтҳои охир ӯ хеле ҳам ғазабӣ буд ва рафтори бад мекард ба наздикҳову хешовандош. Айни замон бояд ки бо ӯ психологу психиатрро кор кунанд барои фаҳмидани состоянии психологически ӯ. Аз следователҳо боша бояд ки маълум кунанд ки ӯ дар разрешение барои яроқ гардондан додагиай ба ин состоянии мозг. Барои он хотире ки одамиро литсензия барои гардондани яроқ метаҳанд ки ӯ ягон хел психологически проблема надошта боша бояд. И дора, не ки бо разрешение додагианша. Бародаро фикр ҳақиқатонро дар комментария бинависед ки дар ин бора
чӣ гуфта метонен. ва мехоҳам як бори дига рекламае ки дар видеои пешина мекардам дар бораи ҳамин сухан гап занам. Шахсое ки дар Россия қарор доранд, бародаро метавонен ба Литва, Полша, Южный Корея бирен, якчанд маротиба аз оилики Россия бештару хубтар кор кунен. Рақамое ки дар болои экран мебинен, ин рақамо танҳо WhatsApp доранд. Занг бизанен, ҳамаша ба шумо пурра карда мефаҳмонанд. Ана ки гап мезанем бародаро дар бораи ади нюансш. Занг мезананд дар ҳамин номеро одамое ки дар Тоҷикистон қарор доранд ва мегӯянд ки чиба аз Тоҷикистон рафта намешавад. Бародаро аз Тоҷикистон рафта намешавад, магар ҳамин куҷош нофаҳмояд. Агар ки аз Тоҷикистон рафта мешид, ман намегуфтам ки шахсое ки дар Россия қарор доранд, илтимос бародаро вақти хитона талаф накунед. Марҳамат, ту агар аз Тоҷикистон битони бирай Россия, марҳамат биза бира Россия, баъд ай Россия биза бира уҷа. Ва бисёриҳо мегӯянд ки мо дар Россия депорт дорем, ё ин ки дар Қазоқистон депорт дорем, ё ин ки дар ҳамон Южный Корея. Дар охир як бор дига мегӯям бародаро, вақти хитона вақти одаморо қадр кунед ва вақти моро ҳам. Дар ҳамин ҷо ман мегӯям ки ба забони тоҷикӣ одамое ки дар Россия қарор доранд, савол натен ки чиба ма дар Тоҷикистон бошам намешавад. Хайна бира попробуйте ки билет биги Южный Корея бирай Тоҷикистон. Ҳамада хайр бародаро, то видеоҳои оянда.